мақомоти Қазоқистон мехоҳанд ки дар доираи манъи намоиши нишонаҳои равияҳои харобиовари мазҳабӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ андозаи ришро низ муайян кунанд. Дар ин бора вазири умури дин ва ҷомеаи шаҳрвандии Қазоқистон Нурлан Ермекбоев рӯзи 29 январ иттилоъ дод. Ба қавли ӯ, риши махсус ва шими кӯтоҳ яке аз нишонаҳои равияҳои мазкур буда шахси пайрави онҳо дониста мешавад ки ҳамаи ин нишонаҳоро дар якҷоягӣ дошта бошад. Вазири қазо гуфт, ин нишонаҳо дар натиҷаи ташхиси махсус муайян карда мешаванд. Агар лозим шавад дар он ҷо дарозии риш ҳам қайд карда мешавад. Дар баробари симои зоҳирӣ ҳамчунин ба назар гирифта хоҳад шуд ки онҳо чӣ мегӯянд ва чиро таблиғ мекунанд. Яъне мутахассисон беасос касеро ба ҳимоят аз равияҳои тундрав айбдор нахоҳанд кард, афзудааст Ермекбоев. Вазорати умури дин ва ҷомеаи шаҳрвандии Қазоқистон мехоҳад нишонаҳои мазкурро дар якҷоягӣ бо Вазорати умури дохилӣ ва Кумитаи амнияти миллии ин кишвар муайян кунад. Ин имкон дар пайи қабули лоиҳаи тағйиру иловаҳо ба қонун дар бораи фаъолиятҳои динӣ ва иттиҳодияҳои динии Қазоқистон фароҳам хоҳад шуд. Ба гуфтаи Ермекбоев, нишонаҳои равияҳои харобиовари динӣ метавонанд ҳам зоҳирӣ ва ҳам идеологиву равонӣ бошанд.